Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмурҷон. Имрӯз 5 январ соли 2024 1000 рубли русӣ баробар ба 119 сомону 50 дирам омадем ба молбозори ҳоҷишариф шаҳри бохтар Қурғонтепа ҷумъабозори ҳоҷишариф навор кардем говҳои гусоладор қачовҳо барои бастан ҳои калон моли майда гӯсфандаи бардор қушқору ҳамаи намуди мола навор кардем. видеора то охир тамошо кунем. барои пешрафти канал яктаи лайка мемонед. касе ки дар канали мо меҳмон ҳастанд ба канал обуна шавед. хуб якта эълонча дорем. як канали бародарай Осир ТВ силкаша дар описание ва дар комментария мемонум. фақат говҳои проверенди говҳои гарантини бо ҳамин гарантияш шахсан худами одама мешиносам. акай аслидина каналш медроен говҳои фурӯши карпат молои тоза молои гарантини мепартоя. бидроен ай номи канали мо харидоро боша харидорӣ кунен. ай каналаш ягон саволу ҷавоб шуд метонен ай ман пурсед шахсан мешиносам шуд. барои ҳамин каналаш бидроен подписация кунед, харидоро боша мол харидорӣ кунед. силкаша дар комментарий ва дар описание мемонам. номи канал Осир ТВ. марамат бародарон барои дастгирӣ ҳама дар раҳмат. видеора то охир тамошо кунем. мо видеоро сар кардем. ассалому алайкум бародарон тамошобинони канали Маъмурҷон. молбозори ҳоҷишариф омадем сар кардем. ай ғуноҷини сементал мана ғуноҷини сементал миёндарози хушрӯ паҳмишам созай нарша 10,000 мега савдо мешавад. 7700 сомонӣ бозор кардест. 7700 бозор кардест. озирашта додагӣ нест. бози ҳаракат мекунем рақамашам мегирем. ака рақами телефон мемонӣ барои фурӯш 911 10 адрес Сарбанд. харидоро боша марҳамат. 7700 сомонӣ бозор кардест. додагӣ нест. савдотун туғри бигира марҳамат харидорӣ кунен. аз номи канали мо гап занед муомила карда метиҳад. мана бародаро гови пародни гусолаш мода. шириш чанд қай оҷи? оҷи шириш чанд қай? 8 литр мега. саҳаре бега 8 литр шир. гусолаш мода 11000 бозор кардест. 14 гуфтаи судагия 11000 ози дидест. гови пародин хушрӯ гусолачаш. бародаро гови гусоладори кал гусолаш мода. саҳаре бега 6-7 литр шир доштааст. чочош 6-7 литр шир. нарша 16000 мега савдо мешавад. 11-12000 бозор кардест. 11-12000 ҳами гоҳа бозор кардест. гусолачаш бародаро ғуноҷини буғузи сементал барои молкунӣ. чанд моҳа буғуза яка? ака чанд моҳа буғуз гуфтӣ? 15 нест. буғузиш 4 моҳа буғуз ме 15000 пулгириш 4800 бозор кардест. 4800 ғуноҷини сементали буғуз. сементал гоҳи гусоладори месни. саҳаре бега 8-10 литр шир дора мега соҳибаш. нархаш 14000 муомила дора. гусолаш мода. бозор чанд кадака? Bozor 11800 kadar. 11800 bozor kardestim. Buna çocukmuş.
Şiriş çan qay? 10 ta ba garantiş. Tamam. Бародаро гови якимзой савдо шудеста, гови ёши якимзой. Пародаша хитон бинен дар видео. 7200 сомони ози як кас пурсидеста савдо дора, додаги нест ҳозирашта гусолаш мурда ҳа. 7200 ози кардеста. Саҳар бега 2 литри 4 литр шир доштааст. 3-4 литр саҳар бега 7200 ози савдо дорааст. Додаги нест, гусолаш мурда. Гой гусоладори местни. Гусолаш буқача. Бихезем. Саҳар бега 5-6 литр шир. Бо нархиш 11000 муомила дорад. 9700 бозор кадаги. Начорчуш. 4-5-6 литр шир дорад. 9700 сомони бозор кардаист ҳозирашт. Бародаро гови гусоладори местни, гови сиях, якимзой, гусолаш модай 7800 сомони харидагиай, ҳозир бо савдо мондагиай, ҳозирашта болои нарх кардаги нест, 9500 гуфта истодагиай. Мана чочош. Чочош ражи намекунам. Чочош сиях намекунам. 9500 гуфта истодагиай, савдо мешава 7800 сомони харида. Гусолаш мода. 3-4 литр шир дора саҳару бега. 2 рӯза 3 рӯза гусола дошта. Бародаро ина гусола пурсида будем. Гусалои нар буқача 2250 харидааст. Душам буқача. Анаиш паҳамтар будааст. Анаиш бо бориктар. 2250. Хуб, нархи буқача омада. Буқачаи ёш 5500 савдо мешавад. 4500 бозор кардаист. Буқачаи калон мешидаги хушрӯа. Бародар шурда. Камтарак бориктара, lekin калон мешавад. 4500 сомони бозор кардаист. Бародаро ина барои шумо буқачаи савдошудаги ёфтем. 3300 манаиш. 3100 сом манаиш сия. 4500 манаиш харидагиай. Мана кафошам тамошо кунед. Кафош камтар пастара, неки моли калон мешидагиай. Манаиш 5100 сомони савдошудагиай. Бародаро мана нархи буқои калон. Буқои калони фарбе миёндароз пародашам соз. Ҳар душа як ҷоя 50000 мега 25 ай. 50000 ҳар душа як ҷоя савдо мешавад. 44000 сомон бозор кардаист. 44000 сомон бетарозу. ҳар душа як ҷоя. Mana 7000 buqa барои бастан. 6300 бозор кардаист. Бародаро нархи моли майдана хушхори фарбе равине, хушхори фарбе барои гӯшт куштан. Шурӯ мешавад, пародашам тамошо кунед. Чиқаи хушрӯ аст.
3600 сомонӣ савдо шуд. Мана ино 3500 иноша бозор кардеста. Тамошо кунед чӣ қадр қушхӯрои хушрӯ. Мана барачои ширхӯр. Тамом. Фақат мола кадеста. 650 сомонӣ ай савдо дорам бо 550 бозор кардеста. Барачо. Майдоша мамнун архай. Чӣ парода ино? Такой афғонӣ мана. Ҳар даш 4000 сомон савдо дора бо. Бозор озирашта нархи аниқ накадааст. Ҳар даш така? Мода? Мода будааст. Бахшиш бародару. Ҳар даш мода 4000 муомила дора. Така чанда? Така 2300. Бозор чӣ кард? Бозор 200 бозор кардааст. Хоб иш буғуз ва иш қисир а? Номерота мемонӣ барои фурӯш? Гап зан. 93 150 07 00. Сини солиш чӣ хел аёра? Хоб, не рақамое ки гуфтем не дита бузи афғонӣ мода якта така мана. Харидоро боша замин мезанӣ. Метавонӣ харидорӣ кунӣ. Чанд кас пурсида буд, номероша бигӣ, на номерошам гирифтем. Дута модаву якта така мана. In така чанд солай? Намедонам. Бародаро мана 4 та барача савдо шид. Ози савдо шид мана. 500 сомӣ савдо шид. Барои ширхӯрам 500 сомонӣ ҳар якташ. Бародаро мана гӯсфандои барадор будааст. Гӯсфандои ёшай мега ҳамаш 2500 ай муомила дорад. 2100 сомӣ, 2000 сомӣ, 2200 сомӣ баланди баландаш рафтеста. Манам барош кун. Бародаро ина дар бозори Шариф нархои скутеру мотосикл овоза гӯш кунем ман. Нархаш 8000 солиш 2012 будааст. бо арзон мешава ай 8000. Шама ахтака. Чанг фтира? Шашиним ишам. Дайлем корейский скутер. Ё экономичный. Солиш чанд дайра? Солиш хай намедонӣ. Ҳуҷҷат номер помин ҳама доштаи мотосикл 6500 бо арзон мешава. 6500 соҳиби оригинал рақами телефона гап занам. Рақами телефон 919 06 66 46. Харидоро боша марама. Я бори дига барои кайф мана овозша гӯш кунем.
бо як скутери дайлем чиай борик зашниковш 4500 нархш арзонак савдо мешав арзон мешав охя арзон мешав чанд пурсидан инҷа ҳолич савдо накада 4500 нархш савдо мешав солша намедонем хоб рақами телефон мемонӣ гавза 919 07 харидоро боша марамат ҳами қурғанов адрес на скутери электрический 7500 нархш айруи 60 мерафтай на электроскутер нархш 7500 скутери хитои 2023 роз 7500 нархш бо савдо мешавад дизайншам бо хушрӯтара 7500 савдо мешавад ака рақами телефон 918 94 94 38 38 70 харидоро боша марамад адрес пеши вокзал қурған вашам айхтай ушамай хана бо я тайга сырхай бо ду тайга скутера бензини яташ 125 куба яташ 80 куба ё чанд кубай ё 110 110 я мамун арха иша мамун архо бо муомила ҳафтини муомила дора ҳар душон 180 газ нети хоб ина электроскутеро мана марамад як зарядқати 70 километр мегардад нархш 11000 савдо мешавад бо на дизайнш 11 солш чанда мана солш 22 мана ёш чи ёш ай дигар кас буда соҳибиш нест ина ҳамиам чиз зура я заряд 70 километр раҳ мегардад 11000 сомон савдо мешавад